салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед. реклама мекунем, рекламаш 20 сумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. Дукомнатаа квартира дар якум этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад. 135 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим. якомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, корвону дукомнатаа квартира дар якум этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит дар шаҳри Душанбе, райони Корвону дукомнатаа квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хонаро кредит медиҳанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Шелкокомбинат. дукомнатаа квартира дар 10 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ кредит дар шаҳри Хуҷанд, шаҳраки Чорухдарон. дукомнатаа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 80 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. дукомнатаа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Профсоюз. дукомнатаа квартира дар 16 этаж қарор дорад. 70 метр квадрат нархаш бошад. 247 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 210 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад.
рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед ба шумо иншоалло